соҳиби кунуни камарбандии $100,000 Отабек Умаров, домоди хурдии президенти Ӯзбекистон ва муовини раиси хадамоти амниятӣ раиси ҷумҳурии ин кишвар аст. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Хабаргузории мо ки номи соҳиби камарбандии $100,000 Ҳабиб Нурмагомедовро ифшо кард, ҳарчанд қаблан сару садоҳо дар мавриди фурӯхта шудани ва соҳиби феълин ин камарбанд ҳархела буд. Бе иттилои манбаъ, соҳиби феълин ин камарбанд Отабек Умаров, домоди хурдии раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мебошад. Аммо Умаров ба хабаргузорӣ изҳор намудааст, ки ин камарбанду ӯ харидорӣ нанамуда, балки ҳамчун тӯҳфа дарёфт намудааст. ин камарбандро ба мо тӯҳфа карданд ва тасмим гирифтем онро дар клубе овозем, ки он ҷо бо варзиш машғулем. Дар ин клуб варзишкорони ҳарфаӣ ва қаҳрамонҳо низ тамрин мекунанд. Ба қароре омадем, ки макони ин камарбанд ҳамин ҷост, гуфтааст Умаров. Домоди президенти Ӯзбекистон дар посух ба саволи рӯзноманигорон, ки метавонад номи муштарии камарбандро ошкор кунад, гуфт ин одам хост номаш бурда нашавад ва камарбандро дар ҷараёни сафари Ҳабибу тимаш бо Ӯзбекистон тӯҳфа карда буданд. ёдовар мешавем, ки рамзикории маъруфи доғистонӣ дар муҳорибаҳои омехта моҳи сентябри соли равон камарбандашро дар як музояда бо арзиши $100,000 фурӯхт. ин камарбандро Ҳабиб баъди муҳориба бо Дастин Порье ба даст оварда буд. муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов бо Дастин Порье 7 сентябри соли равон дар шаҳри Абу-Даби баргузор шуд. Ҳабиб баъди шикасти рақиби худ бо ин камарбанд ба майдон баромада буд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед ба комментария. ин камарбанд фурӯхта шуд, ба фикри ман тӯҳфа нашудааст.